وتواصلت الإثارة في المواجهة. тоҷикистон дар радабандии футболи ҷаҳонӣ якчандзина боло рафт. тоҷикистон ба 8 дастаҳои футболи осиё шомил гардид. дебюти тими мунтахаби тоҷикистон ва роҳёбӣ ба даври чорякниҳоии ҷоми осиё 2023. гурӯҳи аввал сабти ном бо дастаҳои лубнон, чин, иморот, қатар. билохира ҳама новобаста аз халқият номи тоҷикистонро ба забон меоранд. یه چیزی که برای یه ملت میتونه یه رویا باشه، یه افسانه باشه. یک نسل باید خیلی فوق‌العاده باشن که بتونن رویای یه ملت رو اینجوری به حقیقت بپیوندن. امروز بازی تاجیکستان و امارات رو که دیدم یکم ترسیدم واقعا. تاجیکستان بپش! تاجیکستان بپش! چی عامل، چی سخن و یا چی معجزه بود که امروز تاجیکستان در سرخط رسانه‌های خبری جهانی و سامانه‌های ورزشی جهان قرار گرفته است. فکر میکنم هنر و مهارت بلند کسبی آنها، ولی اینجا باز یک موهمیت دیگر هم هست. وقتی بازی در آمدید فکری تمام میدان فکری که 10 میلیون زیاد، ما 60 میلیون زیاد تاجیکان دنیا دست. هدف داریم، مقصد داریم، با پیش. فقط با پیش. لیکن همین را حس کنین که من کجایی که نباشم، من با شما هستم، من شما را تماشا میکنم. قبلا ҳамкорам шаҳобиддин ятимов доираи роҳ ёфтани тими мунтахаби тоҷикистон ба даври якашниҳои ҷоми осиё 2023 гузориш омода карда буд. парвизҷон умарбоев аз зарбаи ҷаримавӣ тӯбро рост ва бехато вориди дарвозаи лубнон кард ки на ба ҳар як кас муяссар мегардад аз ин фосила муаллифи гол шавад. нуриддин ҳамроқулов ки ба ҷои шервони мамачоев ба майдон омад муаллифи голи зебову таърихӣ гардид, вале ин анҷоми кори таърихӣ набуд. инҷо сухан дар бораи 16 дақиқаи иловашуда меравад. ҳисоби бозӣ бо натиҷаи 2-1 ба фоидаи дастаи мо анҷом ёфт. шарҳи пурраи гузоришро метавонед аз шабакаи иҷтимоии ютуби ҷаҳонамон нюз пайгирӣ намоед. мо бошем доираи пирӯзии шербачаҳои тоҷик аз даври якашниҳоӣ то роҳ ёфтан ба даври чорякниҳоӣ ҷоми осиё 2023 қисса хоҳем кард. шуруъ мекунем аз дастфишурии сармураббии мунтахаби тоҷикистон Петер Шегр. و یک مساوی دیگر نتیجه را نشان می‌دهد. این بازی جالب و پرشدت با هجوم‌های فوتبالبازان هر دو دسته صورت گرفت. لحظه‌های گلزنی خیلی زیاد بود، اما توپ در زمان اساسی تنها 2 بار وارد دروازه شد. در نیمه اولی دیدار در دقیقه 30 حمایتگری منتخب تاجیکستان وحدت حنانов توپی به نزد دروازه ارسال کرده همدستش زهیر جورابویف را با ضربه سر به دروازه منتخب امارات زد و حساب گشوده شد. The two centre-backs combine and it's a wonderfully well-taken goal after half an hour. голи ҷавобиро халифа алҳамадӣ дар охири замони асосӣ бо зарбаи сар аз ҷаримагоҳ ба ҳадаф расонд. замони асосии дидор бо ҳисоби мусовӣ 1-1 ба поён расид. дар замони изофа ҳисоб тағйир наёфт. сардовари ин бозӣ довари 37-солаи фифа Араки Юсуки аз ҷопон барои муайян кардани ғолиб силсилаи пеналти ё зарбаҳои 11-метрӣ таъин кард. аз 4 зарбаи аз пеналти задаи бозингарони иморот танҳо 3 вориди дарвоза шуд. бозингари бразилӣ Кайо ки шаҳрвандии иморотро дорад натавонист тӯбро вориди дарвоза намояд. дарвозабони моҳири мунтахаби тоҷикистон Рустам Ятимов баъди зарбаи ӯ тӯбро баргардонд. ин зарбаи дуюми футболбозони иморот аз пеналти буд. ҳамаи 5 бозингари мунтахаби тоҷикистон Аҳтам Назаров, Ваҳдат Ҳанонов, Эҳсони Панҷшанбе, Рустам Соиров ва Алишер Шукуров тӯбро аз пеналти ба нишон расониданд. дастаи мунтахаби тоҷикистон аз рӯи пеналти бо ҳисоби 5-3 ғолиб омад. дар ин пирӯзӣ саҳми Рустам Ятимов қаҳрамони ин бозӣ бузург аст. ташаккури зиёд ба дарвозабонамон, хеле хуб аст. Рустам Ятимов фикр мекунам яке аз беҳтаринҳо дарвозабони Осиё мебошад. Очень тяжелая игра. Снова, так скажем, много эмоций потратили, но спасибо Всевышнему, что выиграли. Я думаю, все довольны, все рады. Спасибо болельщикам, которые прилетели нас поддержать. Это очень важно. 12-й игрок сегодня, так скажем, присутствовал.
на этой игре, поэтому всем спасибо. ҳамин тариқ мунтахаби тоҷикистон бо роҳбарии сармураббӣ Петр Шегрт, мутахассиси 57-солаи хорватӣ, бо шикаст додани тими миллии Амороти Муттаҳидаи Араб ғолиб омад ва дуюмин шуда ба чорякфинали ҷоми Осиё 2023 роҳ ёфт. ман қаҳрамон нестам. Мардуми Тоҷикистон қаҳрамонанд. ҳамаи он бозигароне ки бо ҷон бозӣ карданд қаҳрамон ҳастанд. ман шахсе ҳастам ки аз берун омадам ва албатта дар хунии Тоҷикистон ҳамроҳам. бо боварӣ гуфта метавонам ки ин пирӯзиро Тоҷикистон шаби тӯлонӣ ҷашн гирифт. Бозигарон ҳама дар сатҳи олӣ буданд ва мо тавонистем ки моҳи феврал ҳам дар Қатар боқӣ бимонем. бо боварӣ гуфта метавонам ки бачаҳо баъди танаффус бо дилхоҳтӣ бозии олиро нишон медиҳанд, нобаста аз он ки он Урдун аст ё Ироқ, вале муҳимтар аз ҳама эҳтиром аст. ба ҳар дастае ки ҳарифи Тоҷикистон дар даври баъдӣ мешавад эҳтиром қоил ҳастем. ин ғалабаро ба тамоми мардуми Тоҷикистон мебахшем. ин як фикр мекунам як тӯҳфаи хеле пурарзиш мебошад. мо дар хеле ғамгин шудем ки дар охири дар фикр мекунам 93 дақиқа ё 94 дақиқа бале мо боварӣ доштем, ҳамаи бачаҳо аз худ 100% боварӣ доштем ки мо бояд ин бозиро ғалаба кунем. миннатдории худро ба тамоме ки ҳаводороне ки мухлисоне ки моро омадан инҷо танҳо нагузошта омадан моро дастгирӣ кардан, боварӣ кардан ва мо ҳам хело аз ҳаракат кардем ки аз бовариашон баромада бозӣ хуб нишон дему ва бозии оянда ҳам боз аз ин боварӣ кунанду масалан боз мухлисони зиёдтар боз биёянд моро дастгирӣ кунанд. мо метавонем. тоҷикистон ҳамчун навомади ҷоми Осиё 2023 дар роҳи расидан ба орзуҳояш то чӣ андоза пеш меравад, навиштааст шабакаи байналмилалии варзишии амрикоию ESPN. бо он ки бори аввал Тоҷикистон дар майдони бузургтарини футболи Осиё ҳунарнамоӣ менамояд, аз чизе ҳарос надорад, омадааст дар ин хабар. ин гуна нашрияҳоро дар тамоми сомонаҳои иҷтимоии ҷаҳонӣ пайдо хоҳем кард. Тоҷикистон дар аввалин иштирокаш дар ҷоми Осиё то куҷо ба муваффақият ноил мешавад вақт нишон хоҳад дод, аммо набояд дар тааҷҷуб буд агар онҳо воқеан бовар доранд ки метавонанд тамоми роҳро тай намоянд. агенти Рейтер таҳти номи Тоҷикистон аз рӯи силсилаи зарбаҳои 11 метра Амороти Муттаҳидаи Арабиро мағлуб намуда ба даври якчорниҳоии ҷоми Осиё роҳ ёфт. аз ғалабаи дастаи мунтахаби давлати мо хабар дода навиштааст ки дар таърихи ҷоми Тоҷикистон пас аз Австралия соли 2007 дуюмин навомад, яъне дебютант аст ки ба даври чорякниҳоӣ баромад. шабакаи телевизионии байналмилалии Фаронса Франс 24 бо инъикоси пирӯзии дастаи мунтахаби мамлакати мо навиштааст ки баъд аз роҳ ёфтан ба даври яккашниҳоӣ барои Тоҷикистон дар ҷоми Осиё 2023 маҳдудият вуҷуд надорад. калонтарин рӯзномаи Миср Аҳрам онлайн навиштааст ки Тоҷикистон бо ҳамроҳ шудан ба Австралия дар даври чорякниҳоии ҷоми Осиё 2023 таърих менависад. Тоҷикистон таърих месозад ва ба даври якчорниҳоии ҷоми Осиё роҳ ёфт, навиштааст сомонаи дигари варзишӣ. ёдрас мешавем ки футболбозони тоҷик дар аввалин иштирокашон дар ҷоми Осиё 2023 то марҳилаи чорякниҳоӣ роҳ ёфтанд ва таърихи нави футболи кишварро дар ин мусобиқаи бонуфузи осиёӣ навишта карданд. Таҳмина Назри Хуҷаева, Шаҳобиддини Исломиддин, хабар ҷаҳоннамо.